салому дуруд ба кулли мухлисон ва ҳаводорони бошгоҳи Барселона. Каталониҳо шаби гузашта дар майдони худ дастаи Динамо Киевро қабул намуда дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо голи нахустинашро дар ин мусобиқот зада аввалин ғолибияти худро ба даст овард. Ин ғалаба боиси хушнудист ба шарте ки фақат ба 3 имтиёзи ба даст омада назар андозем, вале мушкилиҳо беҳад зиёданд ҳам дар бозии Барселона ва ҳам дар мақоме ки айни замон Барселона дар гурӯҳ ишғол намудааст. Ҳайати асосии Роналд Куман қариб ки бе дигаргунӣ аз бозии Валенсия интихоб намуд. Фақат ба ҷои Роберто Мингеса, ба ҷои Гарсия Лангле ва ба ҷои Ансу Фати Люк де Йонг аз дақиқаҳои аввал бозиро шурӯъ намуданд. Барселона бояд Динаморо ақаллан бо ҳисоби 3-0 мағлуб менамуд, зеро ҳатто як голи барзиёд низ дар ин мусобиқот хеле нақши муҳимро имбозад ва метавонад ки барои идомаи иштирок дар марҳилаҳои баъдӣ ҳалкунанда бошад. Вале ба ғайр аз 3 имтиёзе ки он ҳам ба як азоб ба даст овардем, дигар мо ягон дастоварде надорем дар мавсими имсолаи Лигаи Чемпионҳо. Дӯстон, Лигаи Аврупо агар мусобиқаи дуюмдараҷа ҳам бошад, аммо имшаб дар он ҷо топ бозиҳо хоҳад гузашт. Латсио бар зидди Марсия, Реал бо Бетис ва Монако бо ПСВ ва дигар рақобатҳо. Барои боз ҳам ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. Онҷо ҳам вақт коэффициентҳои кайҳонӣ пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин нафарони навро бо промокоди барсатиҷӣ $100 бонус интизор аст. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Фурсатро аз даст надиҳед. ҳайати асосии даста: дарвозабон Тер Штеген, муҳофизатгарон Мингеса, Пике, Лангле, Алба, нимуҳофизатгарон Гави, Бускетс, Френки де Йонг, ҳамлагарон Дест, Люк де Йонг ва Мемфис Депай. Барселона бисёр ҳолати хатарнок дошт дар аввали бозӣ. Жорди Алба аз канори чап тӯбро ба Сержино Дест ҳаво дод ва ӯ бо сар зарба зад, аммо каме болотар аз дарвоза. Люк де Йонг дар дақиқаи 17-уми бозӣ баъди партофти Депай аз ҳолати хуби гол задан истифода карда натавонист ва 3 дақиқа баъд аз ин низ ба пои рост ҷониби дарвозаи Бушан зарба зад, вале дарвозабон тӯбро ба зарбаи кунҷӣ равон сохт. Дар дақиқаи 36-уми бозӣ муҳофизатгарони Динамо баъди ҳамлаи Барселона тӯбро берун аз ҷаримагӯҳ равон карданд ва Жорди Алба ки пеш аз ин чандин бор партофтҳои ҳавоияш бебарор буданд, билохира тӯбро ба Пике ҳаво дод ва ӯ бо як расиш тӯбро вориди дарвоза намуда исои бозиро кушод. Ба ҳамин қисми аввали бозӣ ба анҷом расид. Бо он ҳама партофтҳои ҳавоие ки ба Люк де Йонг карданд, фақат дар қисми аввали бозӣ ӯ бояд 2 гол мезад. Барселона то ҳол як бозии муайян надорад ва Куман таваккалӣ ҳаятро интихоб менамояд. Ҳамагӣ як бозии хуби Дес ҳамчун ҳамлагар кофӣ шуд ки Куман аз ӯ ҳамлагари асосии даста созад. Муҳофизатгар дар хатти ҳамла кӯшиш дорад ки дриблинг намояд дар бозии муҳимтарини Лигаи Чемпионҳо ва қариб тамоми дриблингҳояш бебарор анҷом ёфтанд. Роналд Куман менонид ки Барселона бозингаре надорад ки як бар як рақибро фиреб дода тавонад, вале модоме ки Ансу Фати, Серхио Агюэро ва Филиппе Каутино дар курсиҳои эҳтиётӣ нишастанд, ӯ ҳамчун ҳамлагар дар як бозие ки ояндаи Барселонаро дар ин мусобиқот ҳал мекунад, муҳофизатгаро ҳамчун ҳамлагар ворид мекунад. Ягона голи Барселонаро дар ин бозӣ 2 муҳофизатгар ташкил намуданд бо партофти головари Жорди Алба ва гол задани Жерар Пике. Бо вуҷуди он ки Серхио Бускетс дигар мадори бозиро давом дода надорад, Рики Пучи ҷавони пур аз нерӯ ва ангезаи бозӣ курсии эҳтиётиро гарм мекунад. Дар қисми дуюми бозӣ ба ҷои Люк де Йонг ва Мингеса, Ансу Фати ва Филиппе Каутино вориди майдон гаштанд. Дар дақиқаи 54-уми бозӣ Ансу Фати ба дарвозабони рақиб фишор оварда ӯро маҷбур месозад ки иштибоҳ кунад ва Мемфис Депай тӯбро соҳиб гашта зуд ба Ансу Фати пас медиҳад ва Фати аз ин ҳолати хатарнок истифода карда наметавонад. Ҳамин гуна қисми дуюми бозӣ низ бе ягон натиҷа ба анҷом расида Каталониё соҳиби 3 имтиёзи зарурӣ мегарданд. аз ҳама бештар бозии Ансу Фати маро ба хашм овард ки аз ҳад зиёд масъулиятро бар дӯши худ мегирифт ва тӯбро бар зиёд таҳти идораи худ қарор медод. ва он ҳолате ки дар дақиқаи 54 дошт, метавонист ки бе ягон риск тӯбро ба Каутино равон кунад ва ӯ озодона тӯбро вориди дарвоза менамуд. вале Ансу Фати дар ин бозӣ низ мехост аз худ қаҳрамон созад ва тамоми диққати тамошобинонро ба худ ҷалб намояд. ҳангоми 1-0 будани ҳисоби бозӣ, махсусан барои бозингари ҷавон тамоман номумкин аст ки чунин рискро бар худ иҷоза диҳад ва гумон мекунам мо бемаврид ва беҳад барвақт аз ӯ месси нав сохтем. голи аввалини Барселонаро дар Ла Лига муҳофизатгар Пике зад ва голи аввалини Барсаро дар Лигаи Чемпионҳо низ Пике зад. фақат ҳамин ду сухан метавонад исбот намояд ки айни замон сатҳи ҳамлагарони даста хуб аст ё ин ки бад. Агюэро дар 20 дақиқаи бозиаш ҳамагӣ 4 бор тӯбро ба пояш расонд. Депай баъди қисми аввали бозӣ тамоман бозӣ карда наметавонад ва омода нест ки 90 дақиқа бозӣ
мекунад. Акнун барои аз гурӯҳ баромадан барои Барселона мӯъҷиза лозим аст. Мо бояд як бори дигар Динамо Киевро бо ҳисоби калон мағлуб созем ва баъдан Бенфикаро низ мағлуб кунем. Пас аз ин Динамо Киев бояд аз Бенфика мағлуб нагардад ва мо низ бори дуюм аз дастаи Бавария мағлуб нашавем. Танҳо дар ҳамин сурат мо метавонем ки умеди аз гурӯҳ баромаданро кунем. Ба ҳар ҳол ду ғалабаи пайҳам барои кулли мухлисони каталониҳо борак бошад. Дӯстон, дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТГ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.